Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ина компания Premium Pro ном дора. И чандин намуд духиё дора. Ози як духиш дама омадаге. Дуюмшам омадаге. Просто кор беҳад бисёра. Ози баҳорай вақти замбурам аст. Ин духиш женский шай. Ма дар шумо нишон метавонем. Ина марҳам аст. Ин духиш женский. Ва хулосаи гап ки инами компания Premium Pro одам ҷамъ кардаста, занакое ки бекорем, бародарое ки бекорем, мехоҳем ки кор кунем, иҷода подключаться мешавем. Ман камтар вақтум камтаре, ман беҳад ози замбурон сарф доста наметавонам. Як бародаре да ман подключа шудаге, айпони ма бо айпони вай дигаам ки подключа шуда рафтан мегирад. Ман ҳамун бародара номероша номуш Аҳлиддин ном дора. Номерои телефонша дар комментария закрепит мекунам ва номери Аҳлиддин барои бародарое ки мехоҳанд ки кор кунен, ягон хела хатрон машинак нест. Номерои Аҳлиддин мемонем ва Аҳлиддин шумода мефаҳмонад дар бораи ҳамин кор бор. Барои модаро, барои апаву хоҳаро номери ҳамсар ман мемонам. Ҳамсарам дар шумо мефаҳмонад ки дар ҳамин компания чӣ хел подключа шуданам. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон боша, ободу сарбаланд бошед. Ман ҳамавақт дар хизмат шумо. Вақте ки бо Аҳлиддин ё ки бо ҳамсари ман ҳамсӯҳбат шудем, ҳатман номери менеҷери мо дар шумо метиҳанд. Шумо бо менеҷер суҳбат мекунед, пула дар менеҷер мепартоед ва менеҷер шуморо подключат мекунад, верификатсия мекунад, шумо мақсад дар компания Premium Pro кор дар медоред. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад.